Ассалому алейкум дӯстони азиз, амакаса созен тенҷен овози ман эхаметия дар ин хонаи холӣ, ай хоному времена уси гузаштагим барои ми хону яхан маразилникан ва ҳеҷ қарибки надорам беғайр аз телевизор овоз садо медиҳад. Умедворам ки ҳар яки шумо хуш ҳастен дӯстони азиз ва мухаллиф он шуд шумо уже медонед ки ягон навигария. Ин навигарира ман дар каналум якум бор гуфтаистам дӯстони азиз. ман чӣ хеле пеш гуфта будам то на ҳар як нафар метавонад чанд ширкатда кор кунад, агар зӯраш бираса пешравӣ кунад ва маошҳои калона гирад. ман хел духтарҳо медонам ки ҳам фабелек, ҳам атоми ва ҳам ҳозир ки ма шуморо нақл мекунам дар бораи ин ширкат дар ҳамин ҷа кор мекунанд. ин ширкати премиум про узбекистонда таъсис ёфтагия, 1 сол шуд таъсис ёфтагия, 1 солагиша ба ҳамин наздикӣ ҷашн гирифтанд ва осон кор чия даиҷа. як бор як духӣ мехарен ва баъдан одам таклиф мекунен. ҳар одаме ки шумо таклиф карден $10 дар баланси шумо мегузарад. шумо метавонед у $10 сразу снимать кунед. хеле ограничения надорад ки $100 шава, 1000 шава, баъд шумо снимать кунед. сразу метавонед ки снимать кунед, пула бигирен. ва хубиш дар чия ки духира шумо метавонед фурӯхта. духи истеҳсоли Франсия беҳад стойкия, яъне ки ба ҳамон пулаш арзиш дорад. мисол духиҳое мехарем ки то $100 айку ҳами душанбедам. дар ин ширкат аллакай занои тоҷик беҳад кора сахтқапидагиянд ва худо хоҳа ҳамин моҳи январда официални офисаш дар тоҷикистон кушода мешавад. мо якҷоя мерем, кушода шавиша ҳатман шумо дар видео мекунем, нишон медиҳем ва шумо ҳозир аллакай метавонед ки бидроен анами рақамҳои рӯи экранда бинависед оиди кор дар ширкати премиум про ва шумода хушрӯ мефаҳмонанд ва агар хоҳиши кор кардан пул заработ кардан дошта боше, марҳамат аллакай сар кунед. доставкаи духӣ бепулай ба любой точкаи дунё. ҳозирашда чанд давлат да кор кардаиста ширкати премиум про туфои беҳтарин додиста. духтарои узбечка то мошин бридан аллакай. не ки иҷа боаста туфа поездка, туфа хона, ҳама чӣ ҳастай. просто кор кардан дар кор, одам ёфтан дар кор. ҳисоб кунед агар шумо як духӣ бихаред, ҳамун духида вложения кунед, 10 кас ки омад, ҳамун духӣ чӣ мешавад? Фоидаи шумо мешавад, бепул меғалтатонад духӣ. не ки ихелаки у 10 кас бо як каси дигам файрод мекунанд, фоидаи урам шумо дар чанд доллари дига мегзарад. ҳам тактона чанд каси ҳаст, ай ҳавай гуфти одамо нумаке мегзаратон, фоидааш беҳад хуб ай духтарако кор нав сар шудагия. марҳамат рақамҳои рӯи экранда бинависед, бо шуморо пурратар мефаҳмонанд. дӯстони азиз, ина дар инҷа ширкат яксолагиша ҷашн гирифтааста. бод ҳар як кормандашда туҳфа тайёр кардагия ва чӣ хеле гуфтум туҳфаҳои арзишмандам дора. аллакай занҳо кор кардаистиянд, кора пеш бурдаистиянд ва ҳозир нишон медиҳем ки занҳои тоҷики худмон чӣ хеле аллакай баланс дар шотошон гузаштаистай ва пулора снимат карда гирифтаистиянд. духӣ боша инам хелия, якта духи занона дора, якта духи мардона. дар интихобаш дар шумо якадом намудеша хоҳед мегире ва анами хеле пуло дар шоти шумо мегзара, метавонед сразу дар карта монена гирем. дӯстони азиз, ҳаминчи даштем кино тамошо карда навда ёдум зада як гапи дига. оиди азелитҳо ма азелит доштум, номша аёдум бироварда будам, раҳмати калон ки шумо ҳастен. анакия совети дига дӯстони азиз, чӣ хеле ки мо ин хона гузаштем. ин хонаро мо нав камбудиёшо надидем. дар куҷоям оли ва камбудиёш нав кӯмир овардиан саҳарқати дина такси тафтем мода пага кӯмир биёр. ин хона печкаи алои дора ку на печкаи кун дарос бефармоед. печкаи оз медрорем як минут беоз ба мерам. дам хуршид барои кӯмира ки медрора дар хонаи мо. ана дӯстони азиз, ина ин потолока дидаистен? ин потолоки ҳами кухняй чанд қаш шуд иҷара омадем. ин хонаро мо сохтем да хонаи зимистона мегӯянд. анами кухнира потолокаш дӯстони азиз ай оҳанай тумикаге чиенем квадрато ягон кас дар тоҷикистон боша медонад бисёр. ман тоҷикистон дақали чира дидам, хеле арзонак потолокора. ҳозир ин ҳам хеле чиркин шудагия ки ина бинида
اینجا ما شوشتم اینجا تروبایی چی دیم کاروچی وای باید باشه چی میگن سه اونجا را ناشگریش نه الو نه کاروچی اونجا دا باید دود میبره که همراه استانوفکا کنن کداگی نیسته چی میگن می کسک بورا چیه ناموز نه کاروچی پیچکا ایادم رو اومده توبه کردم با ما دینا اینجا را شکیدم و ببینید چه توپ توزه شد توپ توزه شد اونجا نه که همه ایرا ما خیلی خطت نمیرسه نیودوب و فکرش ما هر یاد دونه ایرا ما میگم فروریم بشویم با سرمونیم ایوش سویتم دادم اونجا دوتا سویته یا که چی خیلی میکنن ایرا با فکرشمون پرداش خیلی روز روی میکنیم سیرکا انا که امیوش دا خیرون که ما ایرا چی میکنیم دوستای عزیز در اینجا ما завтрак تیار کردم کودکو دا یا خیلی کلباسه را بیدیون نمیخورن و сковородкамон вайрон шудагай вайрон ба маъное ки корчақати тоза кардиян шуштиян чикорш кардиян ки дигар мечаспа любой чи тухм любой чи баъди завтрак духтар омад тарафи вай рафтесам пайкар рафтесам ҳамунҷо да бояд як нафара бинам оиди ҳамкорӣ ва чи автобус холӣ буд автобус қати рафту корвон абине чӣ холӣ ай дар ин рӯз ана барое ки вообще одам нест бозор одам вообще кам омада ине ки рӯзи коре просто кам одамо бозор омадиян ҳолиам ҳоли одамо ба фикрам соли нав карда истиян ҳолиам то ҳозира баъди вохӯрӣ овард ромадам пайкар ромадам пирожнои пайкар беҳад мадам мақулада ки беҳад қиматан ами дудонаи ай ҳар яташ гирифтам гуфтам хай бегаи я ош кунем мо солинаида ош накарда будем савзӣ хардем савзӣ ғайб зад намедонем киҷо шид вай савзӣ баъд айсар бо динамашара гуфтам савзӣ биёра неки ҳози бо реза кардагиша ай хини ами пайкар харидам ха эҳтиёт карда таксида омадам як поворот кард пирожниҳо ҳамаш титпит шид гуфтам ҳайфе ки ман эҳтиёт карда то мошина овардам худо тамошобино ман айнами овоз безор шудам иними дитта рост намегиранд дитта и бо более спокойния и агрессия агрессивния и одаме ҳастанд ку ҷанг мекунанд не парво надорад дар дунё чӣ гапе брат дафша мега медиа ки мегӯи ман парвои ту надорам не ки ин ҳоли ҳами пешаш наомада вақт ҷақати на нигоҳ кунед не ин ҳеҷ чӣ корш накардиян ман дар зиндагиам хеле одамом ҳастае ки ҳеҷ чӣ коршо накардиян просто мехезанд дудуву ҷанг ҷанҷо и ай ҳамун тоифа одамои не парво надора ки ту хонаи ман омадӣ ту лави дастархони ман омадӣ ту ҷои маро танг кардӣ вообще парво надора ин медона ки ра худо метия бо ризқи и ҳаст не ки ман омадам ту биро дафша рав мегада эгоист меган хеле пишакора эгоистка динанги омадагӣ анаега бо ира сир каданяй ношукр пишаки ту ношукрӣ пишаки мои хеле нест тарбият таълимаш хеле нест омадӣ хуш омадӣ кори хута гард мега пишаки бечораи мана парво надора барои ки пишаки мара бо худо метия ами авқотша худо метия медона ки ба я и қар кор мекида вай мера и мисол гишна намемона бо мева мехӯра шобинои ин рӯз 3 январи соли 2023 ман камакак ош пухтам медонед чанд қам ним коса биринҷ барое ки дар ҷа ошхӯр нона бине раҳора фармарз хурда нон овардай ошхӯр уқа бисёр надорем майму машаҳай ба фикрам шараф ту мехӯрӣ ош мехӯрӣ ин рӯз мехӯрӣ барое ки гишнаи ҳама анамиҷада чой поям ман чӣ тайёр кардам ози авқотам мекашам баъд на десерт анум пирожниҳое ки ман дар такси овардам я ҳам поворот кард чирaq ҳамаш саркала пошидан короче хай мегзара чой қади катишко одамора бире на баса сковородкамон ва иштаи дигар видео чи местози
چی میکنی؟ короче اومدگیم сковородка یا با چیز دیگه چی شوشتیان که خونه را رفتم короче میچسبه برای من ایده گرفته کیم کجا یافتم ادروی کارخونه کیم کجاست میبینیم چی شید شما تیار شید دوستانی عزیز نکی ایده کتی اکسپریمنت کرده میره بینید روشا نه آشنا Пичикой я проблема чёрта да 5 та меган 6 та нахаридӣ фармар сладис немихра торт там биёрим немихра да 6 та 6 та штягане тамом ҳама да мираса ошина ин та хурдан дили ҷигароша хурдан тамом чикора бинеш хирехта безепше оху мошин дам тач